ملت تاجیک ملت فرهنگی مهمترین امکانات در 4 فصل سال برای سیر و سیاحت آزمون‌های جمهوریوی راهنمای جامعه خانه امید تاجیکان دنیا تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро мустақиман манзуратҳо менамоем. имрӯз бо фармонҳои президент ва дар мувофиқа бо президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сохторҳои суди олӣ, прокуратура ва вазорати корҳои дохилӣ тағйироти кадрӣ сурат гирифт. бо фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон Ҳафиззода Тоҷиддин аз вазифаи муовини якуми раиси суди вилояти Суғд озод гардида ба вазифаи раиси суди ноҳияи Мастчоҳ таъин гардид. ҳамчунин прокурор ва сардори шуъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар ноҳияи Мастчоҳ аз шумули кадрҳои кордону соҳиб таҷриба ва дорои малакаи хубу назорати роҳбарӣ таъин гардиданд. дар якчанд шаҳру ноҳияҳои кишвар прокурор ва сардорони шуъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ иваз карда шуданд. зимни суҳбат роҳбари давлат фаъолияти сохторҳои зикршударо ҳаматарафа баррасӣ намуда, ҷиҳати рафъи камбудиҳо, мубориза бар зидди ҷинояткорӣ, бахусус истеъмолу фурӯши маводи мухаддир, қонунвайронкунӣ дар самти истифодаи ғайримақсадноки замин, таъмини тартиботу волояти қонун ва амну суботи ҷомеа супоришҳои мушаххас доданд. таъкид гардид ки дар ҳама ҳолат бояд манфиатҳои давлату миллат дар мадди аввал бошад ва ҳар як корманди мақомоти ҳифзи ҳуқуқу тартибот бояд дар доираи санадҳои меъёриву ҳуқуқии амалкунанда фаъолияти худро ба роҳ монда, вазифаҳои хизматиашонро пурра ва софдилона иҷро намоянд. омӯзиши забонҳои хориҷӣ, такмили ихтисос ва аз худ кардани донишҳои муосири техникӣ аз масъалаҳое буданд ки пешвои миллат ба таври ҷиддӣ таъкид намуданд. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи озод ва таъин намудани судия. мутобиқи моддаи 69 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. Ҳафиззода Тоҷиддин Миралӣ бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини якуми раиси суди вилояти Суғд озод гардида, раиси суди ноҳияи Мастчоҳи вилояти Суғд таъин карда шавад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри Душанбе 6 марти соли 2026. имрӯз сарвазири кишвар Қоҳир Расулзода дар доираи сафари корӣ ба вилояти Суғд дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо раванди корҳои сохтмонӣ дар корхонаи ғанигардонии маъдани оҳани ҷамъияти саҳомии пӯшидаи комбинати металлургии тоҷик шинос гардид. корхонаи мазкур барои истихроҷ ва коркарди маъдани оҳану дигар маъданҳои ҳамроҳ ва истеҳсолу содироти маҳсулоти босифат аз он ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо сармояи ватанӣ бунёд мегардад. тавре иттилоъ дода шуд, то ин замон қисми асосии корҳои сохтмонӣ ба анҷом расида, васлу насби хатҳои технологӣ идома доранд. бо бунёди ин корхонаи азим мавзеи кони Шоҳқадам, ки қаблан як макони ноободу харобазор буд, ба як шаҳраки пешрафтаи саноатӣ табдил меёбад. ба таъкиди масъулон, танҳо захираи маъдани оҳан дар ин кон наздики 60 миллион тонна мебошад. корхона дар ду марҳила бунёд ёфта, марҳилаи аввали он то соли 2027 ва марҳилаи дуюм то соли 2031 ба кор дароварда мешавад. дар марҳилаи аввал, яъне солҳои 2027-2029 маҳсулоти нимтайёр ва то соли 2031 маҳсулоти тайёр бароварда мешавад. тибқи нақшаи оянда солона 850 000 тонна арматура истеҳсол хоҳад шуд. иқтидори лоиҳавии солонаи корхона истихроҷ ва коркарди 2,5 миллион тонна маъдан буда, аз он 1,1 миллион тонна консентрати истеҳсолӣ хоҳад буд. ҳаҷми маъдани оҳан дар хока 62-65% ташкил медиҳад. аз ин кон ҳамчунин дигар маъданҳои сиёҳ ва рангаи ҳамроҳ истеҳсол хоҳанд шуд.
корхонаи мазкур ивазкунандаи маҳсулоти воридотӣ буда қисми зиёди маҳсулоташ ба содирот нигаронда мешавад. пас аз ба кор даромадани марҳилаи аввали корхона 1200 нафар ва баъди пурра омода шудани он беш аз 2000 нафар бо кори доимӣ ва маоши хуб таъмин мегарданд. сарвазири кишвар Қои Расулзода барои иҷрои саривақтӣ ва босифати корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур ба масъулин супоришҳои мушаххас дод. дар шаҳри Бохтар бо иштироки котиби шӯрои амнияти ҷумҳурии Тоҷикистон, масъулини вилояти Хатлон, намояндагони вазорату кумитаҳо, мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва раисони шаҳру ноҳияҳо ҷаласаи корӣ баргузор гардид. дар ҷаласа масъалаҳои марбут ба таъмини амнияту суботи ҷомеа, таҳкими волоияти қонун ва пешгирии омилҳои номатлуб дар ҷомеа мавриди баррасӣ қарор гирифт. шарҳи бештар дар таҳияи ҳамкоронамон. дар шаҳри Бохтар бо иштироки котиби шӯрои амнияти ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарияти вилоят, вазорату кумитаҳо, раисони шаҳру ноҳияҳо, намояндагони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва раисони ҷамоатҳои шаҳраку деҳот ҷаласа баргузор гардид. ҳадаф аз баргузории ин ҷаласа баррасии масъалаҳои муҳими таъмини амнияту суботи ҷомеа, пешгирии қонуншиканиҳо, баланд бардоштани масъулияти мақомоти дахлдор дар самти таълиму тарбияи ҷавонон ва пешгирии шомилшавии наврасону ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ арзёбӣ гардид. зимни ҷаласа таъкид карда шуд ки дар шароити имрӯза масъалаи тарбияи дурусти насли наврас ва ҷавонон, баланд бардоштани сатҳи маърифати ҳуқуқии онҳо ва ҷалби онҳо ба илму дониш аз муҳимтарин вазифаҳои ҷомеа ба ҳисоб меравад. қайд гардид ки баъзе ҳолатҳои дур мондани ҷавонону наврасон аз таҳсил, пас гардидани сифати таълиму тарбият дар бархе муассисаҳои таълимӣ ва бетаваҷҷӯҳии баъзе падару модарон метавонад боиси пайдо шудани мушкилоти иҷтимоӣ гардад. масъулин зимни баромадҳои худ иброз доштанд ки барои пешгирии чунин ҳолатҳо бояд ҳамкориҳои хуб миёни мақомоти давлатӣ, сохторҳои ҳифзи ҳуқуқ, муассисаҳои таълимӣ ва ҷомеа тақвият ёбад. ҳамзамон зарур шуморида шуд ки корҳои фаҳмондадиҳӣ миёни аҳолӣ бахусус ҷавонону наврасон вусъат дода шуда, ҷиҳати баланд бардоштани ҳисси ватандӯстӣ, худшиносии миллӣ ва эҳтиром ба арзишҳои миллӣ тадбирҳои мушаххас амалӣ карда шаванд. дар идомаи ҷаласа ҳамчунин масъалаҳо вобаста ба тақвияти корҳои ободониву созандагӣ, беҳтар намудани муҳити иҷтимоӣ дар маҳалҳо, ҷалби ҷавонон ба муассисаҳои варзишӣ ва фароҳам овардани шароити мусоид барои машғул шудан ба варзиш мавриди баррасӣ қарор гирифт. қайд гардид ки рушди соҳаи варзиш ва фароҳам овардани имкониятҳои васеъ барои машғулиятҳои варзишӣ метавонад дар тарбияи ҷисмониву маънавии ҷавонон, пешгирии онҳо аз даст задан ба амалҳои номатлуб нақши муҳим дошта бошад. беҳтар намудани фаъолияти муассисаҳои таълимӣ, пурзур намудани назорати падару модарон аз таҳсили фарзандон ва роҳандозии чорабиниҳои гуногун зарур дониста шуд. дар фарҷоми ҷаласа таъкид гардид ки таъмини амнияту субот, тарбияи дурусти ҷавонон ва пешгирии қонуншиканиҳо аз ҷумлаи вазифаҳои муҳими ҳар як масъул ба ҳисоб рафта, барои иҷрои босамари онҳо ҳамкориҳои зич миёни тамоми сохторҳои давлатӣ ба ҷомеа зарур мебошад. маҳмараҷаб Абдуллозода, Давлати Файзулло, шаҳри Бохтар, ахбор. баъди ба даст овардани истиқлоли давлатӣ дар Тоҷикистон нуфузу мақоми зан дар ҷомеа баланд гардида, таваҷҷӯҳ ба фаъолияти ҷамъиятиву соҳавии бонувон зиёд шуд. яке аз аввалин тадбирҳои давлати соҳиб истиқлоли Тоҷикистон ин қабул гардидани фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 3 декабри соли 1999 дар бораи тадбирҳои баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа ба ҳисоб меравад ки фармони мазкур ба қатори он санадҳои муҳимтарине дохил мешавад ки дар таърихи соҳиб истиқлолии мо мавқеи махсуси худро дар самти баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа дорад. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорони мо. ҷумҳурии Тоҷикистон аз миёни кишварҳои яке аз аввалинҳо шуда 27 декабри соли 1993 конвенсияҳои байналмилалӣ дар бораи барҳам додани тамоми шаклҳои табъиз нисбати занон ва ҳуқуқҳои сиёсии занонро эътироф ва тасдиқ кард.
минбаъд қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи барномаҳои давлатӣ самтҳои асосии сиёсатҳои давлатӣ оид ба таъмини ҳуқуқу имкониятҳои баробарии мардон ва занон дар ҷумҳурии тоҷикистон аз 8 августи соли 2021 қабул карда шуд ки мақсади асосии он баландбардоштани мақоми зан дар ҷомеа ва таъмини шартҳои иқтисодию иҷтимоӣ ва дастгирии давлатии занон ба ҳисоб меравад. имрӯз менигарем ки зан модари тоҷик соҳибкор, табиб, шоира, нависанда, олима умуман як фазое ҳаст ки имрӯз зан модари тоҷик метавонад намо қобилияти худ, намо донишҳои худро баҳри баланд бардоштани маърифати ҳуқуқи шаҳрвандон, махсусан ҷавон духтарон, фарзандони худашон равона созанд. дар даврони истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон як зумра санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ қабул карда шуданд ки онҳо ба ҳимояи ҳуқуқ ва манфиатҳои қонунии занон ва дастгирии давлатии занон бахшида шуданд. дар заминаи конститутсияи кишвар, кодекси оилаи ҷумҳурии тоҷикистон, қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи пешгирии зӯроварӣ дар оила ва санадҳои зерқонунӣ, барномаи давлатии тарбия, интихоб ва ҷобаҷогузории кадрҳои роҳбарикунандаи ҷумҳурии тоҷикистон аз ҳисоби занону духтарони лаёқатманд барои солҳои 2025-2026, қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 6 августи соли 2021, инчунин аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 3 апрели соли 2021 қарор дар бораи стратегияи миллии фаъолгардонии нақши занон дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2021-2023 қабул гардид. тибқи он барои боз ҳам боризгардонидани нақши занону духтарон дар ҳаёти иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва сиёсии кишвар тадбирҳои назаррас амалӣ карда шуданд. пеш аз ҳама бояд мо он эътимоду боварие ки пешвои муаззами миллат нисбат ба занон, нисбат ба модарон, нисбат ба хоҳарони мо дорад, он эътимодро имрӯз бояд аз даст надиҳем ва барои ҳамин миллат, барои ҳамин сарзамин, яъне ки фаъолияти пурсамари худро яъне ки созандаву сохтагор бошем. президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар тамоми паёмҳои худ ба Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон ба масъалаҳои баландбардоштани мақоми зан дар ҷомеа таъкид мекунанд ки дастгирии занон ва баландбардоштани мақоми занон дар ҷомеа масъалаи муҳими дигаре мебошад ки аз давраҳои ба даст овардани истиқлоли давлатӣ зери диққати роҳбарияти давлат ва ҳукумати кишвар қарор дорад. таи солҳои соҳибистиқлолии ҳукумати кишвар тамоми тадбирҳоро роҳандозию амалӣ намуд ки мақом ва ҷойгоҳи иҷтимоии занону бонувонро дар муносибатҳои ҷамъиятӣ ва пешрафти давлат баланд бардорад. маврид ба зикр аст ки ҳамасола садҳо духтарон аз деҳоти дурдаст тавассути квотаи президентӣ дар донишгоҳҳо ба таҳсил фаро гирифта шуда ҳамчун кадрҳои зарурӣ ба маҳалҳо сафарбар мешаванд. пешвои муаззам миллат ба бонуони тоҷик чун як қувваи бузург, чун як сарчашмаи сарвати бебаҳои тавоноии созандагии бунёдкорӣ ҳисобида ва доимо дар баромадҳояшон қайд менамоянд ки зан модари тоҷик яъне ин нигини пурҷилои миллат ҳастанд ва албатта мо ба боварӣ эътимоди пешвои муаззами миллат кӯшиш ба харҷ медиҳем ки дар раванди кору фаъолияти худ баҳри баланд бардоштани мавқеи занон дар ҷомеа, баҳри баланд бардоштани завқи зебопарастӣ, махсусан ҷавонону ҷавондухтаронмон кӯшиш намоем ва дар ободии ватан саҳмгузор бошем. ин ҳама дастгириҳо хусусан занону модаронро водор месозад ки дар марҳилаи кунунии давлатсозию давлатдорӣ мавқеи фаъол ва устувори шаҳрвандӣ дошта содиқона дар амалӣ намудани ҳадафҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон саҳм гузоранд. ҳукумати кишвар таҳти ғамхорӣ ва дастгириҳои доимии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон масъалаи таъмини ҳуқуқу манфиатҳои занон модаронро ҳамеша дар маркази диққат қарор дода вобаста ба имконият нисбат ба онҳо ҳамаҷониба ғамхорӣ зоҳир менамояд. бахшида ба рӯзи модар дар шаҳру ноҳияҳои кишвар чорабиниҳои идона баргузор гардид. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. чорабини идонаи фарҳангӣ бахшида ба рӯзи модар бо ибтикори кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон доир шуда, дар он муовини сарвазири кишвар Дилрабо Мансурӣ, масъулини кумитаи кор бо занон ва оила ва занону бонувони фаъол аз идораву ташкилот ва вазорату мақомоти давлатӣ иштирок намуданд. пеш аз оғози барномаи фарҳангӣ дар саҳни филармония намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва дастранҷи ҳунармандони ҷумҳурӣ ташкил карда шуд.
дар намоиш намунаҳои гуногуни ҳунарҳои мардумӣ аз ҷумла чакандӯзӣ, гулдӯзӣ, атласу адразбофӣ, куловгарӣ ва дигар навъҳои ҳунари мардумӣ ба мараз гузошта шуданд. меҳмонон ва иштирокчиён бо таваҷҷӯҳи хос аз ин намоишгоҳ дидан намуда ба маҳорати ҳунармандон баҳои баланд доданд. зимни ҳамоиши фарҳангӣ муовини сарвазири ҷумҳурии тоҷикистон дилрабо мансурӣ иштирокчиёнро аз номи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба муносибати рӯзи модар табрик намуда дар бораи ғамхориву таваҷҷӯҳи ҳамешагии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон нисбат ба баландбардоштани мақому мартабаи занону модарон дар ҷомеа изҳори назар кард. зикр шуд ки таи солҳои соҳиби истиқлолӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон ба дастгирии давлатии занон ва ташаббусҳои созандаи онҳо диққати махсус равона гардида пайваста кӯшиш ба харҷ дода мешавад ки ин нерӯи созанда ва қишри фаъоли ҷомеа ба рушди устувори кишвар сафарбар карда шавад. ҳамчунин иброз гардид ки ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар даврони истиқлол зери роҳбарии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо мақсади баландбардоштани мавқеи занон тадбирҳои судманд анҷом дода тамоми шароит барои рушди ҳамаҷонибаи занон дар ҷомеа ва дар арсаи сиёсату умури давлатӣ роҳ ёфтани онҳо фароҳам оварда шудааст. ҳамин аст ки имрӯз зан модари тоҷик дар тамоми самтҳо кору фаъолияти пурсамар доштанд нақши онҳо дар рушди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ ва фарҳангӣ назаррас мебошад. баромадкунандагон зимни суханронӣ аз сами арзандаи занону модарон дар пешрафти ҷомеат, таҳкими арзишҳои миллӣ ва тарбияи насли навраз ёдовар шуданд нақши онҳоро дар рушди соҳаҳои гуногуни кишвар муҳим арзёбӣ карданд. ҳамин тариқ баъди суханрониҳо барномаи фарҳангӣ бо иштироки ҳунармандони шинохтаи кишвар пешниҳоди аҳли толо гардида бо иҷрои суруду оҳангҳои дилнишин фазои идонаро боз ҳам рангин намуд. дар суди олӣ бахшида ба ҷашни фархундаву муқаддас рӯзи модар бо иштироки масъулин, судяҳо ва кормандони дастгоҳи суди олӣ чорабинии дона баргузор гардид. зимни баргузории чорабинӣ иброз гардид ки ин ҷашн дар оғози фасли зебои сол, яъне баҳори хуррам ва эҳёи табиат, инчунин дар остонаи фарорастии соли нави аҷдодиамон наврӯзи аҷам рост меояд. ин санаи муҳим дар фазои сулҳу суботи кишвар бо муҳаббату ифтихормандӣ ва изҳороти табрикоту ниятҳои нек нисбат ба модарону бонувон пешвоз гирифта мешавад. модар офарандаи ҳаёт, тарбиятгари наслҳо, ҳидоятгари наврасону ҷавонон буда мақоми ӯ дар тамаддуни башарият ва сарнавишти ҳар қавму миллат бахусус тоҷикон хеле муҳиму баланд аст. дар идомаи чорабинӣ судяҳои суди олӣ вобаста ба ин ҷашн маърузаҳо пешниҳод намуданд. таъкид гардид ки занону бонувони ҳокимияти судӣ низ бо меҳнати поку софтдилона дар вазифаҳои роҳбарикунанда аз ҷумла раиси суд, муовинони раиси суд, судя ва кормандони дастгоҳи судҳо фаъолияташонро дар роҳи пурмасъулияти адолати судӣ идома дода истодаанд. дар анҷоми чорабинӣ ба бонувони ҳокимияти судӣ тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. дар вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон низ бахшида ба рӯзи модар ҷамъомади тантанавию хотирмон баргузор шуд. чорабинӣ бо ҳадафи гиромидошти мақому манзилати зан модар ва қадрдонии саҳми арзандаи бонувон дар рушди соҳаи тандурустӣ доир гардид. дар ҳамоиш роҳбарияти вазорат таъкид намуд ки занон имрӯз дар тамоми бахшҳои соҳаи тиб фаъолона хизмат намуда дар ҳифзи саломатии миллат нақши бисёр муҳим доранд. табибон, ҳамшираҳои шафқат ва дигар кормандони соҳаи тандурустӣ бо масъулияти баланд барои нигаҳдории сеҳатии ҷомеа саҳм мегузоранд. зикр шуд ки дар тоҷикистон таҳти роҳбарии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои баландбардоштани мақому манзилати занон, фароҳам овардани шароити мусоид барои фаъолияти онҳо ва ҷалби бештари бонувон ба идоракунии давлатӣ тадбирҳои муассир амалӣ мегарданд. дар фарҷоми чорабинӣ ба як қатор занону бонувони фаъол барои хизмати шоиста дар соҳаи тандурустӣ тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардида саҳми арзандаи онҳо дар пешрафти соҳа бо суханони гарму самимӣ қадрдонӣ карда шуд. ба муносибати таҷлили рӯзи модар масъулини раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон дар шаҳри душанбе иқдоми идонаро роҳандозӣ намуданд. дар доираи ин иқдом кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ асосан заноне ки ба фаъолияти ронандагӣ машғуланд табрик намуда онҳоро бо ин рӯзи фархунда шодбош гуфтанд. ҳамзамон ба бонувони ронанда гулдастаҳо ва тӯҳфаҳои рамзӣ тақдим гардида саҳми онҳо дар хизматрасонӣ ба мусофирон ва саҳмгузорӣ дар рушди соҳаи нақлиёт баланд арзёбӣ карда шуд. зимни суҳбат таъкид гардид ки арҷгузорӣ ба мақому манзилати зан модар яке аз арзишҳои муҳими ҷомеа ба ҳисоб рафта фаъолияти занон дар соҳаҳои гуногун аз ҷумла дар бахши нақлиёти мусофирбарӣ намунаи масъулиятшиносӣ ва хизмат ба ҷомеа мебошад. бонувони ронанда аз чунин таваҷҷӯҳу эҳтиром изҳори хушҳолӣ намуда барои роҳандозии ин иқдоми идона ба кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон изҳори сипосу миннатдорӣ карданд. қобили зикр аст ки чунин иқдомҳои иҷтимоӣ ба муносибати ҷашну санаҳои муҳими давлатӣ
аз ҷониби кормандони раёсати бозрасии давлатии автомобилии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон мунтазам роҳандозӣ гардида ба таҳкими эҳтирому қадршиносӣ нисбат ба зан модар дар ҷомеа мусоидат менамояд. дар кумитаи бехатарии озуқавории назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бахшида ба рӯзи модар чорабинии идона баргузор гардид. дар ин маҳфили фарҳангӣ роҳбарият, кормандон ва намояндагони зерсохторҳои кумита иштирок намуда нақши занону модаронро дар ҷомеа ва оила баланд арзёбӣ карданд. зимни суханрониҳо таъкид гардид ки зан, модар дар тарбияи насли солим, устувории оила ва пешрафти ҷомеа нақши калидӣ дорад. ҳамзамон саҳми занон дар фаъолияти соҳаҳои гуногун аз ҷумла дар самти таъмини амнияти озуқаворӣ низ назаррас арзёбӣ шуд. дар фарҷоми чорабинӣ ба як қатор бонувони фаъоли кумита барои фаъолияти намунавӣ ва саҳми арзандаашон дар пешбурди корҳои соҳавӣ сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. чорабинӣ дар фазои гарму самимӣ ҷараён гирифта, кӯдакон бо қироати шеърҳо дар васфи зан модар ҳусни маҳфилро боз ҳам афзуданд. баромади онҳо аз муҳаббат, эҳтиром ва қадршиносӣ нисбат ба модарону бонувон дарак медод. чорабинӣ ба як ҷашни пур аз эҳтирому арҷгузорӣ ба занону модарон табдил ёфта, бори дигар мақому манзалати баланди онҳоро дар ҷомеа таҷассум намуд. дар палатаи ҳисоби ҷумҳурии тоҷикистон низ бо мақсади гиромидошти манзалату бузургии зан модар дар ҳошияи чорабиниҳои тантанавӣ бахшида ба рӯзи модар чорабинии идона баргузор гардид. дар чорабинӣ масъулин ва кормандон иштирок намуданд. дар ибтидои чорабинии ҷашнӣ масъулин қайд намуданд ки дар оғози фасли зебои баҳор, айёми рӯидани гулҳои пурнакҳат ва бедоршавии табиат рост омадани рӯзи модар ба сорамзист, зеро зан модар чун отифаи зиндагӣ роҳнамову роҳкушост, бо ҷасорату матиниродагӣ ва ғояҳои созандаву бунёдкорона дар рушди соҳаҳои муҳими ҷомеа, таҳкими пояҳои истиқлоли давлатӣ, ваҳдати миллӣ ва ватандӯсту хештаншинос саҳми бағоят бузург дорад. ғамхории доимӣ дар ҳаққи занону бонувон, дастгирии пайвастаи ибтикороти созандаи онҳо, фароҳам овардани заминаву имкониятҳои мусоид барои амалӣ гардидани иқдомоти неку обудгаронаашон натиҷа ва баёнгари ҳамин сиёсат мебошад. дар идомаи чорабинӣ як қатор занону бонувони фаъол бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ шуданд. зимни баргузории ҳамоиши идона бахшида ба рӯзи модар, масъулини агентии омори назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон иброз доштанд, ки дар фарҳангу тамаддун ва анъанаву суннатҳои халқу миллатҳои гуногуни ҷаҳон хираду заковат ва бузургии модар ҳамчун олиҳаи покиву садоқат, нигаҳдорандаи чароғи хонадон, мураббии ғамхору меҳрубон ва ҳидоятгари некиву накӯкорӣ бо меҳру муҳаббат ва арҷгузорӣ ситоиш ёфтааст. таъкид шуд, ки истиқлоли давлатӣ ҷиҳати таъмини мавқеи устувори зан модар дар ҷомеа ҳама имкониятҳоро фароҳам овард ва занони қавииродаву бо ҷасорати моро ба арсаи васеъи сиёсат ворид намуд. дар рушди соҳаи омор низ имрӯз нақши занону бонувон хеле назаррас аст. ҳоло дар мақомоти омори давлатӣ беш аз 266 нафар занон кору фаъолият намуда, 45% шумораи умумии кормандонро ташкил медиҳанд ва 53 нафари онҳо дар ҳайати роҳбарикунанда масъулияти баланди касбиро ба зимма доранд. дар саридораи бойгонии назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бахшида ба таҷлили рӯзи модар чорабинии идона доир гардид, ки дар он масъулин, кормандон ва собиқадорони соҳа иштирок карданд. ҳамоиш бо ҳадафи арҷгузорӣ ба нақши занону модарон дар ҷомеа, саҳми онҳо дар рушди фаъолияти бойгонӣ ва ҳифзи мероси таърихии миллат ташкил гардид. дар оғози чорабинӣ иброз гардид, ки дар ҷумҳурии тоҷикистон мақому манзалати зан модар ҳамеша арҷгузорӣ мешавад. бонувон на танҳо дар пешбурди соҳаҳои гуногуни ҳаёти ҷамъиятӣ нақши муҳим доранд, балки дар нигаҳдории ҳуҷҷатҳои таърихӣ, рушди низоми бойгонӣ ва ташаккули мероси фарҳангии кишвар низ саҳми арзанда мегузоранд. ба таъкиди иштирокчони чорабинӣ, занон ҳамчун нерӯи асосии пешрафти ҷомеа ва давлат муаррифӣ гардида, барои онҳо имкониятҳои баробар ва шароити шоиста фароҳам оварда шудааст. имрӯзҳо низ дар шароити сиёсати оқилонаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, занон дар ҳама соҳаҳо маориф, тандурустӣ, ҳуқуқ, иқтисод ва идоракунии давлатӣ саҳми назаррас мегузоранд. дар муассисаи давлатии китобхонаи марказонидашудаи шаҳрӣ ба номи Абулқосим Лоҳутӣ шаҳри Душанбе зери унвони китобхониро аз модар омӯхтам ҳамоиши тантанавӣ доир гардид.
در همایش مسئولین مؤسسه دولتی کتابخانه مرکزونده شهری به نام ابوالقاسم لاهوتی، کمیته اجرایی حرکت وحدت ملی و احیای تاجیکستان، کارمندان دستگاه مرکزی و مدیران کتابخانه‌های شهر دوشنبه اشتراک نمودند. ابراز شد که حکومت جمهوری تاجیکستان از سالهای اول استقلال دولتی تحت راهبری خردمندانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، پیشوای ملت محترم امامعلی رحمون به بلند برداشتن مقام زن در جامعه توجه خاص ظاهر نموده، با قبول برنامه‌های مهم دولتی و تطبیق سیاست اجتماعی، فراهم آوردن شرایط مساعد به فعالیت زنان و رشد نیروی ذهنی آنها تدبیرهای ضروری می‌اندیشد. ذکر گردید که تجلیل روز مادر این احترام به خدمت‌های به‌حساب ایشان است. در ادامه از خدمت‌های مادران، خصوصاً کارمندان این نهاد فرهنگی که در تقویت دانش آموزی ساکنان پایتخت سهم می‌گذارند، یادآوری شد. سپس برای سهم ارزنده در تطبیق سیاست فرهنگی راهبریت عالی کشور و خدمت به‌نقصان بانوان کتابخانه مرکزانیده شده شهری به نام ابوالقاسم لاهوتی با تحفه و سپاسنامه‌های حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در شهر دوشنبه، کمیته کار با جوانان و ورزش و مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه فردوسی قرارداد کردند. بخشیده به روز مادران در کارخانه واحد دولتی آب و کوریز دوشنبه نیز چورابینی با شکوه جشنی برگزار گردید. نخست مسئولین کارخانه از دستگیری‌های همیشگی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمون نسبت به زنان و بانوان و نقش شایسته آنها در جامعه یادآوری نموده تاکید نمودند که در زمان صاحب استقلالی با تدبیراندیشی‌های حکومت کشور مقام زنان در جامعه بلند شده، نقش آنها در رشد کشور نظررس گردید. فعالیت زنان در حیات اقتصادی و اجتماعی کشور و رشد باثبات جمهوری نظررس میباشد. زنان و مادران تاجیک در فضای صلح و ثبات حیات به سر برده، دانش و ملکه‌شان را و تربیت درست فرزندان و پیشرفت شکوفایی وطن روانه نمودند. از اینجاست که مادران ارزنده همه گونه احترام دوستداری میباشند، زیرا آنها مهربانترین انسان برای هر یک شخص به حساب میرود. در ادامه چورابینی، کارمندان و دختران فعال کارخانه مذکور برای پیشبرد روند فعالیت و اشتراک در کارهای جمعیتی با افتخارنامه و تحفه و قدردانی گردیدند. امروز در خدمات دولتی محافظه وزارت کارهای داخلی با اشتراک مسئولین و کارمندان مراسم عیدانه به مناسبت روز مادر برگزار گردید. این چورابینی در فضای تنتنوی صورت گرفته، هدف آن قدردانی و احترام نقش مادران در حیات هر یک عائله و جامعه ارزیابی گردید. مسئولین حاضرین را با این روز فرخنده تبریک گفته تاکید نمودند که نقش زنان و مادران در رشد جامعه و پیشبرد فعالیت دولت بی‌نظیر است. با تاکید اشتراکچیان چورابینی، مادران نه تنها سرچشمه محبت و غمخواری هستند، بلکه در پیشبرد کارهای کسبی و دولتی نیز سهمی بزرگ دارند. قدرشناسی آنها همچون مادر، راهبر، همکار و کارمند ساحه دولتی نقش مهمی تربیت نسل آینده و رشد جامعه را تأمین می‌کند. امروز در راه تعیینات مخصوص قشون‌های سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان با مقصد گرامیداشت روز مادر در موضوع نقش زن در جامعه و مقامات قدرتی همایش دایر گردید. در چورابینی عیدانه راهبریت قشون‌های سرحدی کمیته دولتی امنیت ملی جمهوری تاجیکستان سابقه‌داران و زنان و بانوان ساحه اشتراک نمودند. تاکید گردید که منزلت زن تاجیک در پرطاقتی، مهنت‌دوستی و وفاداری انعکاس یافته، زنان در تربیت فرزندان و پیشبرد تمام ساحه‌ها از جمله حفظ حقوق و ترتیبات نقش بارز دارند. امروز زنان و بانوان تاجیک در قطار مردان و جوانان با یک حس بلند وطن‌دوستی در سرحد دولتی فعالیت خدمتی نموده در حفظ مرز و بوم وطن سهمی باسزا می‌گذارند. قید گردید که زنان و مادران تاجیک همسفر و همقدم زمان بوده، رسالت مادری و قرض شهروندی خود را در گسترش و تکمیل دادن ارزش‌های نجیب و والای انسانی بخصوص در رویه بلند وطن‌دوستی، تربیت کردن جگربندان و بیدار ساختن هویت ملی، تحکیم خودآگاهی و خودشناسی سزاوار احترام اهل جامعه میباشند. در آگینتی نظارت مواد نشه‌آور نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان با افتخار روز مادر جلسه تنتنوی برگزار گردید. در جلسه راهبریت بانوان را به مناسبت روز مادر و آغاز فصل شکوفایی بهار نازنین تبریک نموده ابراز داشتند که زن مادر تاجیک امروزها با خرد والا و ذکاوتمندی برابر مردان ناموس وطنداری را به دوش خود گرفته در ساحه‌های مختلف حیات جامعه از جمله در مقامات حفظ حقوق و ساختارهای نظامی فعالیت نموده با تشبس‌های سازنده خود تاجیکستان را باز هم آباد و زیبا گردانده ایستادند. در انتهای چورابینی از جانب راهبریت به بانوان و کارمندان تحفه‌های عیدانه
тақдим карда шуд. дар раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон бахшида ба рӯзи модар чорабинӣ баргузор гардид. ба ҷо овардани эҳтироми модар ва арҷ гузоштан ба мақому манзалати ӯ қарзи ҳар як инсон ба ҳисоб меравад. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон солҳои истиқлоли давлатӣ ба хотири баланд бардоштани мақому манзалат ва таъмини риояи ҳуқуқҳои занон тамоми тадбирҳоро андешид. имрӯз бонувон дар баробари мардон дар таъмини волоияти қонун, ҳифзи ҳуқуқу озодиҳои шаҳрвандон дар ҳифзи дастовардҳои истиқлоли давлатӣ саҳмгузорӣ мекунанд. бахшида ба гироми дошти рӯзи модар барои нишон додани маҳорату малакаи баланди касбӣ саҳм гузоштан дар таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ва волоияти қонун аз ҳисоби бонувон ба собиқадорони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилоят тӯҳфаҳои арзишманд тақдим гардид. инчунин аз ҷониби кормандони мақомоти милитсия дар шаҳри хоруғ ва шӯъбаҳои беморхонаи вилоятӣ барои бонувон гулдаста тақдим гардид. модарону духтарон иброз доштанд ки ҷавобан ба чунин боварӣ минбаъд низ талоши худро ба он равона месозанд ки дар рушди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоӣ ва таъмини волоияти қонун саҳмгузорӣ менамоянд. ба хотири сазовор ҷашн гирифтани рӯзи модар дар ноҳияи дарвози вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон чорабинӣ бо шукӯҳи фарҳангӣ ва фароғатӣ бо иштироки васеи занону модарон дар толори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия баргузор гардид. таъкид гардид ки ҷашн гирифтани рӯзи модар нишони эътибору эҳтироми беандозаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззаму файзпарвари миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нисбат ба занону модарон мебошад. ҳамчунин зикр гардид ки сарвари оқилу фарзонаи тоҷикон дар шино ва эҳтироми зан модар қайд менамояд ки ҷомеае ки ба зан модар ғамхорӣ менамояд ба ояндаи худаш ғамхорӣ мекунад. давлате ки нисбат ба зан модар сарчашмаи ҳаёт ва бақои насли инсонӣ бепарвой мебошад, ояндаи худро аз даст медиҳад. дар иртибот ба ин рӯзи башоратдиҳанда аз рӯзи накӯтарини инсон, рӯзи модар, дарафти чорабинӣ имрӯза аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ба як қатор модарони собиқадор ва занону бонувон барои хизматҳои арзандаву бенуқсон дар рушду нумӯи ноҳия ва тарбия намудани насли наврас дар рӯҳияи ватандӯстӣ бахшида ба рӯзи модар бо тӯҳфаҳо ва ифтихорномаҳо қадрдонӣ гардиданд. дар фарҷом аз ҷониби бахши фарҳанги ноҳия барномаи консертӣ таҳия гардида дар ин рӯзи муборак хотири занону модаронро болида гардониданд. дар шаҳри норак бахшида ба таҷлили рӯзи модар ҳамоиши бошукӯҳи идона баргузор гардид. чорабинӣ бо фазои идона ва иштироки фаъолонаи сокинони шаҳр сурат гирифта баёнгари эҳтирому қадршиносии ҷомеа нисбат ба зан модар буд. дар доираи барнома намоиши ҳунарҳои мардумӣ ташкил гардида дар он маҳсули дасти ҳунармандони маҳаллӣ аз ҷумла гулдӯзӣ, чакандӯзӣ, бофандагӣ ва дигар намунаҳои ҳунари миллӣ ба маърази тамошо гузошта шуд. масъулини шаҳри норак зимни суханронии худ аз ҷойгоҳи волои зан модар дар ҷомеа ёдовар шуда таъкид карданд ки модар сарчашмаи меҳру муҳаббат, тарбия ва асоси поидории оила ба шумор меравад. ҳамчунин зикр шуд ки занони шаҳри норак дар баробари тарбияи фарзандони солеҳу ватандӯз дар пешбурди соҳаҳои маориф, тандурустӣ, фарҳанг ва дигар бахшҳои иҷтимоию иқтисодӣ фаъолона ширкат варзида дар ободию пешрафти шаҳр саҳми назаррас мегузоранд. дар ҷараёни чорабинӣ як қатор модарони фаъол, бонувони собиқадор ва заноне ки дар ҳаёти ҷамъиятии шаҳр ва рушди бахшҳо саҳми муносиб доранд бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ гардиданд. дар фарҷоми чорабинӣ барномаи рангини фарҳангӣ пешниҳоди ҳозирин гардонида шуд. модар арзишмандтарин унсури офариниши нерӯи ҳаёт, азизтарин вуҷуди рӯи замин асту аз нафаси гарму дилнавози ӯ зиндагӣ оғоз мегирад. ба поси арҷгузорӣ аз бузургии зан модар ва қадршиносии саҳми арзандаи занону бонувон дар рушди соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ дар кохи фарҳанги ноҳияи ёвон чорабинӣ бо шукӯҳи фарҳангӣ таҳти унвони модар сарчашмаи ҳаёт ба муносибати рӯзи модар баргузор гардид. сараввал бо мақсади арҷгузорӣ ба ҳунарҳои миллӣ ва дастгирии фаъолияти занону бонувони ҳунарманд намоиши дастранҷи занону бонувон аз ҷумла гулдӯзӣ ва зардӯзӣ баргузор гардид. дар ҷараёни намоиш масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи ёвон, роҳбарони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва дигар сохторҳо аз гӯшаҳои намоишгоҳ дидан намуда бо намунаҳои гуногуни ҳунарҳои мардумӣ ки маҳсули заҳмати занону бонувони ҳунарманд мебошанд аз наздик шинос шуданд. дар намоишгоҳ беҳтарин намунаҳои гулдӯзӣ, зардӯзӣ, куртаҳои миллӣ, рӯймолҳо ва дигар маҳсулоти дастӣ ба маърази тамошо гузошта шуда буданд ки аз завқи баланд, маҳорат ва эҳтироми занону бонувон ба анъанаҳои миллӣ дарак медод. масъулини ноҳия ба занону бонувони фаъол барои саҳмгузорӣ дар ҳифзу тарғиби ҳунарҳои миллӣ изҳори сипос намуда таъкид доштанд ки чунин иқдомҳо барои баланд бардоштани нақши занон дар ҷомеа ва муаррифии фарҳанги ғании тоҷикон мусоидат менамояд.
қисмати асосии чорабинӣ дар толори кохи фарҳанги ноҳия идома ёфт ки дар он роҳбарони ташкилоту муассисаҳо, занону бонувони фаъол, кормандони соҳаҳои гуногун, инчунин ҷавонону фаъолони ҷомеа иштирок намуданд. маърузачиён дар баромадҳои худ таъкид доштанд ки зан, модар рамзи меҳру муҳаббат, сарчашмаи ҳаёт ва тарбиятгари насли солиму ватандӯст ба ҳисоб мераванд. гуфта шуд ки дар сиёсати иҷтимоии давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба баланд бардоштани мақоми зан дар ҷомеа ва фароҳам овардани шароити мусоид барои фаъолияти онҳо таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мегардад. қисмати фарҳангии чорабинӣ бо барномаи рангини ҳунармандони бахши фарҳанги ноҳия идома ёфта иҷрои суруду таронаҳои дилнишин дар васфи модар ва ватан ба чорабинӣ шукӯҳу шаҳомати дигаре бахшид. дар кохи фарҳанги ба номи Олим Бобоев шаҳри Панҷакент бахшида ба рӯзи модар ҷамъомади бошукӯҳи идона бо иштироки фаъолзанон ва намояндагони соҳаҳои гуногун баргузор гардид. дар ҷараёни ҳамоиш зикр шуд ки дар даврони истиқлол имкониятҳои занону бонувон барои таҳсил, фаъолияти касбӣ ва иштироки фаъолона дар ҳаёти ҷомеа ба маротиб бештар гардидааст. имрӯз занону духтарон дар соҳаҳои маориф, тандурустӣ, фарҳанг, бонкдорӣ ва кишоварзии шаҳри Панҷакент фаъолона меҳнат намуда дар пешрафти иҷтимоиву иқтисодии шаҳр саҳми арзанда мегузоранд. ҳамчунин занон дар идоракунии давлатӣ ва мақомоти намояндагӣ низ нақши назаррас доранд. ҳамзамон изҳор гардид ки занону модарон мин баъд низ дар тарбияи насли солим, таҳкими ҳисси ватандӯстӣ дар байни ҷавонон, ҳифзи арзишҳои миллӣ, пойдории забону фарҳанг ва устувории оила нақши калидӣ хоҳанд дошт. махсусан дар тарғиби либоси миллӣ, эҳёи ҳунарҳои мардумӣ ва пешгирии омилҳои бегунапарастӣ саҳми онҳо муҳим арзёбӣ гардид. дар фарҷом ба иштирокчиёни ҷамъомади тантанавӣ барномаи ҷолиби ҳунарӣ ки таҷассумгари бузургию шаҳомат ва меҳру садоқати зан модар буд пешкаш намуда ба онҳо тӯҳфаҳои идона тақдим карда шуд. дар шаҳри Конибодон бо иштироки садҳо нафар занони фаъоли шаҳр бахшида ба рӯзи модар ҳамоиши тантанавии идона баргузор гардид. зикр гардид ки эҳтирому арҷгузорӣ ва шинохти қадру манзилати модар вазифаи инсонии ҳар фарди худогоҳ буда маҳз ҷозибаи ҷонбахши модар, меҳру самимияти гарм ва ғамхории пайвастаи модарон ва хоҳарони мо зиндагиро нуру зиёӣ хоса мебахшад. боиси қаноатмандист ки занони Конибодон ҳамсафу ҳамқадами замон буда садҳо нафар бонувони бо маърифати мо дар вазифаю мақомҳои гуногун барои пешбурди ҳаёти ҷамъияти сиёсӣ, иқтисодию иҷтимоӣ ва фарҳангию маънавии шаҳр саҳму нақши муҳим доранд. бо таъкиди саҳму нақши занҳо дар таъмини рушди иқтисодию иҷтимоӣ ва фарҳангии шаҳр, густаришбахшии сатҳи маънавиёти мардум, бунёди оилаҳои хушбахт ва таълиму тарбияи фарзандон, гурӯҳи бонувони фаъол бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадршиносӣ гардиданд. ҳамзамон барномаи ҷолиби идонаи консертии моламоли эҳсоси сипосу сано ба зан модар бо ширкати ҳунармандону хунёгарон ва санъаткорони шинохтаи диёр ба аҳли ҷамъомат таъссуроти неку бебозгашт бахшид. қабл аз оғози чорабинии тантанавӣ ки дар шаҳри Истаравшан бахшида ба рӯзи модар баргузор шуд, дар толори маҷлисгоҳи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ба як идда собиқадорони меҳнат ва занону бонувони фаъоли шаҳри Истаравшан тӯҳфаҳои арзишманд супорида шуд. сипас дар қасри фарҳангиву фароғатии ба номи Исмоили Сомонӣ маросими бошукӯҳи идона бахшида ба таҷлили рӯзи модар барпо гардид ки дар он намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғду шаҳри Истаравшан, ҳифзи ҳуқуқу тартибот, соҳибкорзанон, донишҷӯёни коллеҷҳо ва бонувони фаъоли шаҳри Истаравшан ширкат варзиданд. дар чорабинӣ масъулин изҳор намуданд ки феълан дар шаҳри бостонии Истаравшан наздики 157 000 занону бонувон ба қайд гирифта шуда, аз ин теъдод зиёда аз 500 нафарашонро соҳибкорзанон ташкил медиҳанд. илова бар ин наздик 20 нафар бонувони шаҳри Истаравшан дар асоси грантҳои президентӣ ба соҳибкорӣ машғул буда, бо ин васила чандин нафар занони хонашин бо ҷои кор таъмин ҳастанд. намоиши либосҳои миллии тоҷикона ки таҷассумгари таъриху фарҳанги бою қадимаи миллати тамаддунофари тоҷик аст ба чорабинӣ ҳусни дигар зам намуд. дар фарҷом суруду таронаҳои дилангези навозандагону сарояндагони эстрадаи тоҷик ва бахши фарҳанги шаҳри Истаравшан ки аз мавзӯъҳои ватан, модар ва иффату покии зан иборат буд, анҷомбахши ҳамоиши идона бахшида ба рӯзи модар гардид.
дар шаҳри исфара иди модарон бо муҳаббат ва самимияти беинтиҳо бо арҷгузории хоса ба бузургӣ ва азамати модарони поксиришт ҷашн гирифта шуд. Ба ин муносибат дар кохи фарҳанги маркази шаҳр бо иштироки собиқадорони меҳнат бо унвони фаъол ва намояндагони ҷомеаҳои меҳнатӣ маҳфили идона доир гардид. Зимни ҳамоиши тантанавӣ бо баробари муборакбодии самимонаи занону бонувон ба муносибати фарорасии баҳори оламафрӯз ва ҷашни муқаддас рӯзи модар дар такя ба гуфтори пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид гардид ки модар офарандаи ҳаёт, пайвандгари наслҳо, сарчашмаи меҳру муҳаббат ва нерӯбахши рӯҳу ҷон мебошад. Зимнан гуфта шуд ки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр пайваста баҳри баландбардоштани мавқею манзилати занон ҷалби ҳарчи бештари онҳо ба ҳаёти ҷамъиятию сиёсӣ ва интихобу таъйини фаъолзанон ба кору мансабҳои роҳбарикунанда тадбирҳои амалӣ меандешад. Бояд тазаккур дод ки ба як қатор фаъолзанони шаҳр ки дар раванди тантанаҳои идона ширкат доштанд сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. ҳунармандони бахши фарҳанги шаҳр бо барномаи ҷолиб ва муассиркунандаи иборат аз суруду таронаҳои тараннумгари заҳмату бузургии зан модар ва қалби саршор аз муҳаббати ӯ таби ҳозиринро шод гардониданд. рӯзи модар ин ҷашни зебои фархунда ки эҳтиром ба зан модар ва бузургдошти рисолати ӯро ифода менамояд, аҳли ноҳияи Спетамин, бонувон, ҷавонон ва сокинони касбу кори гуногун бо самимият истиқбол гирифтанд. зимни сухани табрикотӣ таъкид гардид ки модар дар ҳақиқат сазовори ҳама гуна қадршиносию дӯстдорӣ ва сӯситоиш ва муҳаббату ғамхорӣ мебошад. чӣ дар гузаштаи таърихӣ ва чӣ имрӯз дар ҷомеа зан модар мартаба ва аҳамияти бузургиро соҳиб аст. маҳз натиҷаи сиёсати хирадмандонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст ки солҳои охир теъдоди занони мутахассису соҳибтаҷриба дар зинаҳои мухталифи ҳокимият, мақомоти олии қонунгузор, ҳокимияти судиву иҷроия ва тамоми сохтори мақомоти давлатию ҷамъиятӣ то рафт афзуда, занон дар рушду инкишоф ва пешрафти самтҳои гуногуни ҳаёти ҷомеа саҳми воқеӣ гузошта истоданд. ва ин таваҷҷӯҳу дастгирӣ аст ки дар ноҳияи Спетамин занон дар баробари мардон дар пешбурди соҳаи маориф, тандурустӣ, кишоварзӣ, савдои хизматрасонӣ ва дигар соҳаҳо саҳмгузорӣ менамоянд. дар чорабинии ноҳиявии сокинони ноҳияи Спетамин бахшида ба рӯзи модар дар баробари эҳдои меҳру самимият, арҷгузорӣ ба модарон, чорабинии фарҳангӣ, пешниҳоди суруду таронаҳо дар васфи модар ба ҳамагон рӯҳу илҳоми тоза бахшид. чун дигар сокинони шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров низ бахшида ба рӯзи модар аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия чорабинии пуршукӯҳ дар қасри фарҳанги ҷамоати деҳотӣ ба номи Дадабой Холматов баргузор карда шуд ва дар он фаъолон, занон, намояндагони аҳли ҷомеа ширкат варзиданд. ин бозгӯи ифтихору фараҳмандӣ аз вуҷуди модар кору пайкор иҷрои масъулият дар тарбияи фарзанд, саҳмгузорӣ дар рушди соҳаҳо буда, дар сухани табрикотӣ таъкид гардид ки модари тоҷик дар баробари тарбия ва ба камол расонидани фарзанд масъулият, дилсӯзӣ, меҳру муҳаббати бепоён, қувваю нерӯи хешро сарф менамояд. имрӯзҳо дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров занон ҳамчун роҳбари ташкилоту корхона, мутахассисони хубу арзанда, вакили маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, омӯзгор, табиб, иқтисодчӣ, кишоварз дар ҳамаи соҳаҳои ҳаёти ҷомеа саҳми назаррас доранд. бо пешниҳоди барномаи фарҳангӣ, таманниёти неку эҳдои эҳтирому арҷгузории ҳамагон рӯзи модар ҷашн гирифта шуд. пеш аз оғози чорабиниҳои пуршукӯҳи ҷашнӣ ба истиқболи рӯзи модар дар бинои маҷлисгоҳи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Деваштич як қатор собиқадорони меҳнат, занону бонувони фаъолу пешқадам бо ифтихорномаҳо ва тӯҳфаҳои пурқимати мақомоти маҳаллӣ қадршиносӣ карда шуданд. сипас дар толори қасри фарҳанги ноҳия ҳамоиши пуршукӯҳи идона бахшида ба таҷлили рӯзи модар барпо гардид. имрӯз ҷомеаи Тоҷикистон дар симои зан на танҳо модар, хоҳар ва ё ҳамсар, балки сиёсатмадори шинохта, сарвари муваффақ, донишманди асил, соҳибкори саховатпеша, табиби ҳозиқ, ҳомии ватан, бинокори варзида ва мураббии наслҳои ояндаро мебинанд ки мояи ифтихори ҳар як фарди мамлакат ба шумор меравад. дар идомаи ҳамоиш гуфта шуд ки саодату сарфарозии мардум аз тинати поку ҳидояти неки модарон ва заҳмати шоистаи занони сарбаланди миллати тоҷик буда танҳо зани нексиришт, ватанпарвар, хушахлоқ ва бомаърифат қодир аст бунёдгари ҷомеаи босаодат бошад. аз ин лиҳоз бонувони мо собит намуданд ки ин рисолати пуршарафро бо сари
баланд ба иҷро расонида метавонанд. Барои иштирокдорони чорабиниҳои пурмуҳтавои тантанавии бахшида ба рӯзи модар ташкил шуда, барномаи калони консертии кормандони бахши фарҳанг ва муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи Деваштеч, ки саршор аз меҳри ватан ва модар маҳсуб меёфт, пешкаши аҳли ширкаткунандагон гардид. дар қасри фарҳанги ноҳияи айнӣ бахшида ба рӯзи модар чорабинии бошукӯҳи идона баргузор гардид. таъкид гардид ки занону бонувон ба рушди иҷтимоиву иқтисодии кишвар нақши муҳим дошта, давлату ҳукумат барои баланд бардоштани мақоми занон дар ҷомеа пайваста тадбирҳои муассир меандешанд. имрӯз занон дар тамоми соҳаҳо маориф, тандурустӣ, фарҳанг, соҳибкорӣ ва хизмати давлатӣ фаъолона фаъолияти пурсамар дошта, дар пешрафту ободонии ҷомеа саҳми назаррас мегузоранд. таъкид гардид ки модар пеш аз ҳама тарбиятгари насли наврас ва поягузори ояндаи миллат мебошад. дар идомаи чорабинӣ аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳияи айнӣ як қатор занони фаъол ва модарони собиқадор барои саҳми арзандаашон дар рушди ҷомеа бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ гариданд. дар фарҷоми чорабинӣ барномаи рангини фарҳангӣ пешкаши ҳозирин гардид. ҳунармандони бахши фарҳанг бо суруду таронаҳои дилнишин дар васфи модар, ватан ва сулҳу субот хотири иштирокчиёнро болида гардониданд. дар шаҳри турсунзода рӯзи модарон бо шукӯҳу шаомати хос таҷлил гардид. ба ифтихори ин рӯзи муборак чорабинии тантанавӣ баргузор шуда, намояндагони мақомоти маҳаллӣ, фаъолзанон ва сокинони шаҳр дар он иштирок намуданд. нахуст масъулини шаҳр ҳозиринро ба муносибати рӯзи модарон табрик гуфта, нақши зан модарро дар тарбияи насли солим ва рушди ҷомеа бисёр муҳим арзёбӣ карданд. таъкид гардид ки модар сарчашмаи меҳру муҳаббат, сабру таҳаммул ва раҳнамои зиндагии ҳар як инсон мебошад. ҳамчунин гуфта шуд ки имрӯз занону бонувони шаҳри турсунзода низ баҳри рушду пешрафти кишвари азизамон саҳми худро гузошта, дар соҳоти мухталиф софдилона кору фаъолият менамоянд. дар ҷараёни чорабинӣ ба як қатор занони фаъолу собиқадори меҳнат сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуданд. инчунин барномаи фарҳангӣ бо иштироки ҳунармандони шинохта пешкаши меҳмонон гардид, ки сурудҳои дилнишин дар васфи модар ва рақсҳои зебо фазои идонаро боз ҳам рангин намуд. албатта чунин чорабиниҳо эҳтирому қадршиносӣ нисбат ба зан модарро бештар намуда, арзиши оилавиро дар ҷомеа таҳким мебахшад. дар шаҳри ваҳдат бахшида ба рӯзи модарон чорабинии хотирмон баргузор гардид. гуфта шуд ки давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ба масъалаи баланд бардоштани мақому занону духтарон дар ҳаёти ҷомеа таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамояд. тақвияти мавқеи занон дар ҷомеа ва боз ҳам баланд бардоштани сатҳи иштироки онҳо дар фаъолияти мақомоти давлатӣ, фароҳам овардани шароит барои донишомӯзӣ ва касбомӯзии занону духтарон ва ба шуғли доимӣ фаро гирифтани онҳо аз ҳадафҳои асосии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон буда, дар ин самт корҳои неку шоиста ба анҷом расонида мешавад. занону духтарони тоҷикистони соҳиби истиқлол саодатманду хушбахтанд, ки давлату ҳукумати мамлакат ба масъалаи баланд бардоштани мақоми занон дар ҷомеа таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамояд. нақши занону бонувони фаъол дар рушду нумӯии соҳаҳои мухталиф, пешрафти таълиму тарбияи насли наврас ва тадбирҳои ободонии шаҳр аз ҷониби масъулони чорабинии назаррас арзёбӣ гардида, як зумра фаъолон бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои арзишманд қадрдонӣ гардиданд. савту наво ва суруду таронаҳо дар васфи модар ва ситоиши занону духтарон, ки аз ҷониби аҳли фарҳанг пешниҳод гардида буд, чорабиниро боз ҳам ҷилои тоза ато намуд. дар чорабинии тантанавӣ ба ифтихори рӯзи модар намояндагони ҷамоатҳои шаҳраку деҳот, ташкилоту идора, муассисаҳои таълимию тандурустӣ ва фарҳанг ширкат доштанд. гуфта шуд ки зан модар чароғи хонадон, тарбиятгари фарзандон, равшангари рӯзгор, ободию осоиши оила ва сарчашмаи ҳаёт ба шумор рафта, мақому манзалати модар ҳамчун сарчашмаи хушкнашавандаи ҳаёт маҳсуб меёбад. дар ноҳияи нуробод зан ҳамчун хизматчии давлатӣ, вакили маҷлиси вакилони халқ, омӯзгору табиб, соҳибкору кишоварз фаъолият дошта, садҳо нафар духтарони маҳаллӣ тавассути квотаи президентӣ дар донишгоҳу донишкадаҳои олии кишварамон таҳсил доранд. рӯзи модар ба оғози баҳори нозанин фасли эҳёи табиат рост меояд, зеро ин олиҳаи ҳусн зиндагиро бо меҳру муҳаббати гармии модарӣ ба халқу миллат, ватани маҳбуб, раҳму шафқат ва меҳнати совдилона дар пешрафти иҷтимоии иқтисодӣ, поидории оила, тарбияи наслҳои имрӯзу фардои ҷамъиятро бо беҳтарин хулқу рафтори неки инсонпарвар
таронаи хеш боз ҳам пуртаровату зеботар месозад. дар ин рӯзи муборак аз номи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи нуробод ба модарони фаъол ки дар пешрафти иҷтимоии иқтисодии ноҳия нақши арзанда доранд ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ супорида шуд. дар охир ҳунармандон бо барномаи рангини худ таранумгари зебоӣ ва меҳру муҳаббати модарон хотири аҳли нишастро шод карданд. бахшида ба рӯзи модар дар толори қасри фарҳанги ноҳияи тоҷикобод ҷамъомади тантанавӣ доир гардид ки дар он занони фаъоли ноҳия собиқадорони меҳнат ва толибилмони муассисаҳои таълимӣ иштирок доштанд. дар оғози чорабинӣ доир ба нақши занон дар пешрафти соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқи ноҳия ва дастгириҳои давлату ҳукумати ҷумҳурӣ нисбати занон ибрози назар карда шуд. дар ноҳияи тоҷикобод аз ҳисоби занон 373 нафар дар вазифаҳои хоҷагии халқ ва 20 нафар дар вазифаҳои гуногуни роҳбарикунандаи назди мақомоти ноҳия фаъолият доранд. зимни чорабинӣ баргузор гардида ба як қатор занону бонувони ноҳия ки дар рушди соҳаҳои гуногун нақши назаррас доранд бо сипосномаву мукофотҳо сарфароз гардиданд. ҳамзамон дар фарҷоми чорабинии тантанавӣ бахшида ба рӯзи модар барномаи консертӣ ҳунармандони фарҳанги вилояти хатнон ва ҳунармандони шӯъбаи фарҳанг ва хонандагони мактабҳои ноҳияи тоҷикобод ба ин чорабинӣ шукӯҳу шаҳомати рангин бахшид. бо ибтикори сафорати ҷумҳурии тоҷикистон дар федератсияи русия дар ҳамоҳангӣ бо шӯрои ҷамъиятӣ назди сафорат ва маркази фарҳанги тоҷикон бахшида ба рӯзи модар чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. дар ҳамоиш намояндагони сафорат, фаъолони ҷомеаи тоҷикон дар федератсияи русия ҳамчунин дӯстдорони фарҳангу суннатҳои миллии тоҷикон ширкат варзиданд. масъулин иброз намуданд ки таҷлили рӯзи модар дар тоҷикистон рамзи эҳтиром ва қадршиносии баланди давлату ҷомеа нисбат ба зан модар мебошад. дар идомаи ҳамоиш зикр шуд ки чунин чорабиниҳо барои таҳкими робитаҳои фарҳангӣ байни ҳамватанон, эҳёи анъанаҳои миллӣ ва баланд бардоштани ҳисси худшиносии миллӣ дар миёни диаспораи тоҷикон аҳамияти махсус доранд. ҳамзамон масъулин изҳор доштанд ки гиромидошти модар ва эҳтироми зан ҳамчун арзиши муқаддас дар фарҳанги тоҷикон аз қадимулайём ҷойгоҳи баланд дошта имрӯз низ идомаи мантиқии он дар ҳаёти ҷомеа ба назар мерасад. идомаи ахбор. дар ноҳияи нуробод бо мақсади рушду оммавияти варзиш ва ҷалби ҷавонон ба тарзи ҳаёти солим тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. дар ин замина дар ноҳия мусобиқаҳо аз рӯи намудҳои гуногуни варзиш баргузор мегарданд. гузориши ҳамкорони мо. бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи нуробод соли дуюм аст ки бахшида ба рӯзи модар мусобиқаи кушоди варзишӣ оид ба волейбол миёни бонувон барои дарёфти ҷоми раиси ноҳияи нуробод баргузор мешавад. мусобиқа миёни бонувон аз зумраи маъруфтарин чорабиниҳои солимгардониву варзишӣ ба ҳисоб меравад. ҳадафи чорабинии мазкур рушди соҳаи варзиш, ҷалби бештари бонувон ба тарзи ҳаёти солим ва тарбияи ҷисмонӣ, инчунин мусоидат ба омодагии варзишгарзанон ҷиҳати иштирок дар сабқатҳои сатҳи ҷумҳуриявиву байналмилалӣ арзёбӣ карда шуд. қайд гардид ки бо дар назардошти таъриху тамаддуни кӯҳан ва анъанаҳои миллӣ мебояд ба эҳёи намудҳои гуногуни варзиш, ҳифзи онҳо барои наслҳои оянда ва тарбияи занону духтарон ва наврасону ҷавонон дар рӯҳияи инсонпарварӣ, таҳаммулпазирӣ ва дӯстӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуд. дар мусобиқаи кушоди варзишӣ оид ба волейбол миёни бонувон барои дарёфти ҷоми раиси ноҳияи нуробод намояндагони бахши кор бо ҷавонон ва варзиш, бахши кор бо занон ва оила, ҷамоатҳои шаҳраку деҳот, инчунин дастаҳои иштирокчӣ ва фаъолон ширкат варзиданд. мусобиқа аз 27 феврал то 4 марти соли 2026 миёни 11 дастаи бонувони ташкилоту муассисаҳо ва ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти ноҳияи нуробод баргузор гардид. мусобиқа бо мақсади тарғиби тарзи ҳаёти солим миёни бонувон, рушди варзиши волейбол ва дар сатҳи баланд таҷлил намудани рӯзи модар роҳандозӣ гардид. ҳамин тариқ мақоми якум насиби дастаи волейболбозони назди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи нуробод, ҷои дуюм насиби ҷамоати деҳоти ҳакимӣ ва ҷои сеюм ҷамоати деҳоти ба номи Иззатулло Ҳалимов гардид. ғолибон бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои молӣ қадрдонӣ карда шуданд. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. хайр, саломат бошед. салом бинандагони гиромӣ, шуморо бо вазъи ҳавои кишвар барои пагоҳ 7 марти соли 2026 шинос менамоем. мутахассисони агентии обҳавошиносии кишвар иттилоъ медиҳанд ки дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳавои тағйирёбанда пешгӯӣ шуда дар баъзе ноҳияҳо боришоти борон ва барф ба амал меояд. ҳарорати ҳаво дар ғарби вилоят шабона 1-6 дараҷа, рӯзона 10-15 дараҷа гарм. дар шарқи вилоят шабона 2-7 дараҷа хунук, рӯзона 2-7 дараҷа гарм мешавад.
در ولایت ختلان هوای تغییرابنده پیشگویی شده. شبانه در بعضی ناحیه‌ها باران باریده. روزانه هوای ببارش در نظر است. حرارت هوا در وادی شبانه 8-13 درجه، روزانه 20-25 درجه گرم. در ناحیه‌های دامنکویی شبانه 6-11 درجه، روزانه 14-19 درجه گرم می شود. در ولایت سوخت هوای تغییرابنده پیشگویی شده. در بعضی ناحیه‌ها باران باریده. روزانه هوای ببارش در نظر است. حرارت هوا در وادی شبانه 4-9 درجه، روزانه 13-18 درجه گرم. در ناحیه کوهی شبانه 5 درجه خنک، روزانه 3-8 درجه گرم می شود. در ناحیه تابع جمهوری هوای تغییرابنده پیشگویی شده. شبانه در بعضی ناحیه‌ها باران باریده. روزانه هوای ببارش در نظر است. حرارت هوا در وادی شبانه 7-12 درجه، روزانه 18-23 درجه گرم. در ناحیه کوهی شبانه از 1 درجه خنک تا 4 درجه گرم. در بعضی ناحیه‌ها تا 3-5 درجه خنک، روزانه 4-9 درجه گرم می شود. در شهر دوشنبه هوای تغییرابنده پیشگویی شده. شبانه باران کوتاه مدت باریده. روزانه ببارش در نظر است. حرارت هوا شبانه 9-11 درجه، روزانه 18-20 درجه گرم می شود. بینندگان گرامی، در همه گونه وضع هوا به شما تعب خوش و بالیده را تمنا داریم.